برنامه چشمه امید با سعید مراد دولتов هر روز شنبه در شبکه‌های دی فیلم. ассалому алайкум ҳамватанони азизи гиромӣ, шахсони бузургтарине ки шумо ин барномаи чашмаи умедро дар тамошо ҳастед, тамошо мекунед, доимо интизор ҳастед. ман умедворам ки ин барнома ба шумо, ба ҳар оилаи шумо, ба зиндагии шумо ягон дигаргунӣ оварда истодааст. ҳамватанони азизи гиромӣ, дар ин барнома мехоҳам ки якчанда саволе ки ман ба беҳад омодагӣ ҳастанд дар комментария бисёр ки ҳастанд, барои ман камтаривобо мехоҳам ки ҷавоб диҳам. сари чанд дарс, як бор ман мекора карданам дар корай, 3 дарс 4 дарс, як бор ман ба саволе шумо ҳамош ҷавоб медиҳам. агар ки имрӯз дар ин дарси имрӯза мо успед кунем, ага вақт монад, ман дар бораи чӣ хел фермаи говӣ сохтанам суҳбат мекунам. мегӯям якчанда маслиҳатое ки шумо чӣ кор кардан метавонед ки именно бизнеси ферма сохтан ба чӣ ки ман анализ карда баромадам аз даруни идеяҳои шумо, пешниҳодҳои шумо, саволҳои шумо яке аз бисёртар направление ки мисол шумо пурсида истодед чӣ хел фермаи говия сохтан. дар ин бора гап мезанам. ҳозир аввал мехоҳам ки якчанда дар бораи саволотон якта гуфта фуром. Саволо хеле беҳад бисёр аст. ман мехоҳам ки дар бораи шумо баҳра гиред, ба ин саволотон ки шумо ҷавоб гирифтед бо осон аст кор кардан. ҳамватанони азизи гиромӣ, ҳамин барномае ки ҳозир гап мезанам, албатта даттагаш лайк монед, албатта ҳамина одамое ки дар кор аст, одамое ки зарурият дорад, ба вайҳо ина тавсия кунед, ба мақсади оне ки халқи мо бисёртар илм гирад, ба мақсади оне ки халқи мо бисёртар ба пеш равад, ба мақсади оне ки ояндаи ҷамъияти мо ба ману шумо як сабабгоре шавем ки иқтисодоти мо баланд ба боло раваду шароити зиндагии халқи мо беҳтар шавад. бизнес барои занҳо чӣ маслиҳат метиҳад? Кадом хел бизнес барои занҳо чӣ маслиҳат метиҳад? хоҳари азизам, бисёр аст бизнесҳое ки барои занҳо хеле хубай. нигоҳ кунед, салон красотӣ барои занҳо беҳад бизнеси хубай, ана дузандагӣ беҳад бизнеси хубай, ана швейни сех беҳад бизнеси хубай, организациони момент, мисол ягон чизе ки организоват кунед ки доири ба пухтупаз, доири ба навин пекарни бизнес беҳад хубай, мисол торту мана ин чизҳое ки мекунанд, ин чизҳо бисёр бизнесҳои хубанд. ана кун еда на доставка на дом, то есть хӯрокае ки дар хона тайёр мекунанд, доставка мекунанд, инам беҳад бизнеси хуб аст. барои занҳо, именно занҳо бадана детский сад беҳад бизнеси хубай, курсҳои омӯзишӣ барои занҳо мана ин хел бизнес аст. чӣ ки тозаи, озодаи, осонай, мушкиле надорад, расходи бисёр надорад, ино бизнесҳои беҳад хубанд барои занҳо. дизайнерски услуга, мисол любой агар шумо компютера фаҳмед, чиза фаҳмед, дизайнерска услуга, мана проектни услуга, шита коғаз ба карда, мисол компютер ин чизо фаҳмед, беҳад осона. дида дар одиш сар карда гуфта омадастам. дизайн интерьер бисёр бизнеси хубай барои занҳо. ин чӣ гуфтага барои мисол чӣ ки занҳо мефаҳманд ки хона чӣ хел зебо кунад, занҳо мефаҳманд ки чӣ хел беҳбуд бошад, хеле хуб бошад. агар ки ҳамин чиза шумо надонед, хондан дар кор, камак рафта хондан дар кор шумо тез ёд мегиред. баъд соҳаи маркетинг, ба команди маркетинг, маркетолог шуда команда сохта кардан, мана командаи кадрови агентства сохтан. то есть ин кадрови агентство як компания ки мисол дигар компания аз ҳисоби мутахассис таъмин кардан метавонад. мисол ин корҳо, ин бизнесҳо барои занҳо хеле бизнесҳои хеле хубанд, ҳам мешудагӣ ҳастанд, нағз мешудагӣ бизнесҳо ҳастанд, просто камтар омӯхтан дар кор. занҳо зебогия нағз мефаҳмад, занҳо мефаҳмад ки дизайн чӣ хел буданаш дар кор, интерьер чӣ хел буданаш дар кор. барои ҳамон ҳамин чизҳо ба направление гиред. далше компания кушодан барои командаи тарҷумонҳо, мисол 20 тарҷумонро ҷамъ кунед, як мисол направление тарҷума кардан гиред, мисол қоғазҳои юридика тарҷума кардан, мисол бисёр чизҳо ба тарҷума ба танқисӣ мекашанд одамо, кофта мегардад. як компания созед ки мисол тарҷумония фаҳмад, донад, мана ҳамчи мисол 5-6 тарҷумони бақоват бошад ки договора тарҷума кунад, қоғазҳои мисол мутахассисият тарҷума кунад. занҳо чӣ ки бисёр баъзе аз занҳо аст ки грамматика нағз мефаҳмад, хушрӯ медонад, ҳам диалекта нағз медонад. марҳамат кунед, ҳамин бизнесҳо занҳо ба хеле хуб мешаванд, бизнесҳои дараҷаи олӣ шуда метавонанд. барои ҳамон кунед.
барои донишҷӯён чӣ маслиҳат метиҳад? Барои донишҷӯён маслиҳат метиҳам ки аввал донишҷӯ ҳамон соҳае ки худаш гирифтагӣ ҳастад ба ҳамон соҳа як стратегия сохтанаш даркор. Мана мисол агар шумо соҳаи тибба хонда истода бошед, хоҳед ки духтури бақувваттарин шавед, ҳамон направление ки шумо барои худатон выбор кардед, дар ҳамон направление шумо бояд ки мисол гӯям шумо хостед ки уролог шавед, ё шумо хостед кардиолог шавед, ё шумо терапевт шавед. Ҳамон направление ки шумо направид выбор кардед, интихоб кардед, ҳамон направление ақаллан шумо 20 китоб хонед. Маслиҳати ман шумо ба мин ақаллан 20 китоб омӯзед, ин камаш ба баъд лоақл 10 ё 20 одаме ки ҳамон соҳа ба таҷрибаи бақувват дорад, қатиш ҳамсоҳба шуда таҷрибаи ҳавая омӯзед. Ин як стратегияи бақувваттарин аст. Агар ки муаллим мешудагӣ бошед, соҳаи ҳамон физика бошед, физика ба инженер штуни ҳастед, соҳаи ҳамон инженери ба. То есть ҳар кас бояд ҳамон соҳаи худаш ба ҳамин направление ҳамин чизҳои гуфтаги мана омӯзад. Вақте ки шумо ҳамин алгоритми успеха истифода карда омӯхтед, чӣ хеле ки ҳозир ман гуфтам, шумо иншоаллоҳ ки муваффақ шуда мебаравед. барои ҳамон донишҷӯ бошедага вақтатона холе нагузаронед. Як ҳафта ба як рӯз барои дамгиритон, барои ёру рафиқатон, барои ҳамнишинатон 2 соат ё 3 соат ҷудо кунед, дига ҳамин ба болои худатон кор кунед, ояндаи худатона созед. Ахотир набароред ки вақте ки дар даври донишҷӯятон як рӯз шумо бефоида ҳамон як рӯза аз даст медиҳед, ин 10 соли ояндаи шумо ба зарараш мерасад. дар бораи гармхонаҳо як видео кунед. Ман албатта дар бораи гармхонаҳо видео мекунам. Чиба ки ман ин бизнеса мехоҳам ки халқи умумӣ кунем. Мо мехоҳем ки халқи мо бисёртар ин чиза ёд гирад. Барои ҳамон дар бораи гармхона ман аз А то Я бо як отдельный видео карда, сохта, хушрӯ карда шумо ба нишон медиҳам. Як видеои бақувват карда. Барои ҳамон дар ин бора хавотир нашавед. Ҳамин хел чӣ хел ва сохтан, чӣ хел ҷоба выбор кардан, чӣ хел мисол минтақа ба беҳтар мешавад, чӣ хел ҳамин температура даруни вай ба гармхона нигаҳ доштан, чӣ хел сортҳоя беҳтараша падбор кардан, чӣ хел деҳқона ёфтан. ҳамин чизҳо ман гап мезанам нисбати гармхона. дар ин дарсҳо мешавад. Ман ин ваъда мекунам ки ин дарс мешавад. Албатта ман гап мезанам, мефаҳмед ина чӣ хел кардан. Кадом чизҳои асосиш аст, чизҳои дуюм дараҷа аст, якумин дараҷа чизҳо аст, дуюм дараҷа чӣ аст. Шумо бояд ки чиза диққат кунед, ҳамаша мегум. Бо дигар савол аст, дар кадом районҳо хонаи дониш мекунед, мекушоед? Ҳамватанони азизам, мо орзу дорам ки дар тамоми районҳои, дар тамоми шаҳрҳои вилоятӣ, то есть маркази вилоятҳо албатта ҳамин чиз шавад. Хонаи дониш чиба ки вай хонаи дониш барои халқ аст. Илм метиҳад ба халқи мо. Ҳамватанони азиз, ман илм метиҳам ба мардум. Ман дар бораи пул гап намезанам ё дар бораи ягон чиз дигар гап. Ман илм метиҳам. Чӣ ба? Илм як чизест ки як умр ҳамроҳи шумо мемонад. Илм як чизест ки як умра зиндагии шумо дигар мекунад, зиндагии фарзандотон, аз зиндагии хишу таборатон ба як таъсираш мерасад. Вақте ки шумо ёд гирифтед, шумо ҳунарманд шудед, шумо дигар шудед, албатта косвенна ин чӣ гуфта, албатта таъсири шумо аз рафтори шумо дида ёру рафиқатон, хишу таборатон ҳамаш аста дига шудан мегирад. во дида меомӯзад аз шумо, во мебинед ки шумо дигар шудед, во ҳам дида аста меомӯзад. барои ҳамон ман илм метиҳам, бародари азизам. Ман дар бораи пул гап намезанам. бисёро гум мекунад ки ман фақат дар бораи пул гап мезанам. бо баъзеҳо мегӯяд дар бораи дин гап зан, дар бораи чӣ гап зан. Не, ман дар бораи ҳаёти ояндаи шумо ман илм метиҳам. Илме ки аз пул қимат аст, илме ки ҳама чӣ қимат местад. вақте ки шумо ва илма аз худ кардед, шумо шахсиятатона месозед, шумо шахсияти бузург шудан метавонед, шумо метавонед ки нақшаи бузург созеду дар ин ҳаёти худатон ва ҷамъияти имрӯзаи мо як беҳбудии хеле хуб биёред. бо далше аст гуфтани ҳастам ки хонаи дониш дар тамоми худоха Тоҷикистон як 5 сола ба мо аста месозем. барои ҳамон кадометон ки ҳунар доред, кадометон ки тавоно ҳастед, кадометон ки ҳамин ақида мефаҳмед, до ҳамин фаҳмишаш бимерасед, марҳамат, қатъи мо ҳамкорӣ кунед, мо дастгирӣ мекунем, мо якҷоя кор мекунем. ҳамина ман барои худам намекунам, ки ина барои халқ карда истодем. барои ҳамон агар ки мо якҷоя бошем, халқа мо тезтар соҳиби илм мешавад, тезтар дигаргунӣ мешавад. Дальше сетевой маркетинг чӣ маслиҳат метиҳад? Бародари азизам, сетевой маркетинг бизнеси хуб аст, не ки ҳамон вақте ки шумо вақт доред ки ҳамин бизнес вақт ҷудо кунед. ҳар як бизнес як ресурс дар кор барои вай бизнеса сохтан. Ресурс ин пул мешавад, вақт мешавад, ҳунар мешавад, илм мешавад, команда мешавад, кадр, то есть мутахассисои бақувват, технология мешавад. яке аз ресурси асосие ки шумо сетевой маркетинг бояд истифода кунеду ҳамин бизнеса созед, ин чӣ ай? Ин
вақт дар кор аст ки шумо ин бизнеса созед. Барои ҳамон вақт, агар шумо вақт ҷудо кардан наметавонед барои ин бизнес ҳар рӯз 2 соат ё 3 соат, шумо бизнес сохтан наметавонед. Ин бизнес хубай, бизнес нағзай. Неки фарқаташ калонай сетевой маркетинг аз финансовая пирамида. Ҳаст сетевой маркетинг, ҳаст финансовая пирамида. Сетевой маркетинг як модели бизнес, ин бизнес модель такой. Неки сетевой маркетинг, то есть фарқияти калон дорад аз финансовая пирамида. Финансовая пирамида бошад. Вай кадом вақт ба финансовая пирамида мешавад. Финансовая пирамида ҳам вақтест ки ҳамон компания ки шумо даъват мекунанд маҳсулот надорад. Шумо даъват мекунанд ҳамин бизнеса кардам, не ки ҳамон компания на ягон маҳсулоташ нест. Маҳсулот гуфта чиза мегӯям, ё хизматрасонӣ, ё ки ягон продукт дорад, ё ки ягон мисол пишавой добавка дорад, ё ки намедонам ягон парфюмерия мефурӯшад, ё ки ягон косметика мефурӯшад, ё як чӣ мефурӯшад, як маҳсулоте ки ва дастатон хати қапидан метоед. Ҳавай реальни маҳсулот буданаш дар кор. Агар маҳсулот набошад, значит ин компания мисол агар ки даромади шумо гон ки ту дигар одамо даъват кунӣ, пулдор мешӣ, ту дигар одамо даъват кун, пул кор мекунӣ. Не ки шумо ба вақте ки пул метиҳед, дастатон ба ягон маҳсулот натиҳанд. Вақте ки шумо пул метиҳед, ягон хизматрасония накунанд шумо ба анамун моддат ба финансовая пирамида. Хотиратон набурад ки финансовая пирамида ин ҳамон компания ки шарикони вай компания фақат даромад мегирад аз ҳисоби ки якдигараша даъват кардан мебиёд бизнес ба ё, не ки ягон маҳсулот надорад ки тиҳад клиент ба. Вақте ки шумо меред пул метиҳад, шумо ба косметика метиҳад, пул метиҳад, ё ки шумо бад метиҳад. Бад ин пишавӣ добавка мисол метиҳад, витамино гӯем. Ё ки шумо пул метиҳад, шумо ба ягон хел компютерни программа метиҳад, ягон хел обучение метиҳад, ягон чӣ, ин хизматрасонӣ. Он вақт ба ин бизнес ин кора кунед мешавад. Баъд бисёрото ҳамин поин ҳамин комментарҳо бисёр нависте LNS и так дале. Бродарам, ман ягон компания рекомендовать намекунам. Баъзото нависте ки ман ин компания кор кунам ё не, баъзото навистед ки ҳамино фахр мекунанд ки шумо ба кадом вақте дарс дода будед иноба. Бале, бродари азам, ман ҳамин сетевои компания ба дарс додагам. Amway ба, Marie Kay ба, Herbalife ба, там Fiberlake ба, Tenshey ба, ягла компания ман дарс додаги. Ягла компания сетевои компания ман дарс додаги. Барои ҳамон ман ҳеч гуфта наметавонам шумо ки шумо хез равед фалон компания кор кунед. Не, бродаро, саволотан хото. Ман хотиратон боша гуфтаги корпоративни культураи компания мо соблюдат кунед. Якум мо дар бораи политика гап намезанем, мо дар бораи сиёсат ҳамкорӣ надорем, намефаҳмемам, намекунемам. Мо хатя як образование, ман дипломат таом кардаги. Не ки ман соҳибаи ба сиёсат ба хуш намешам ягон вақт. Дуюм чизе ки ман шумо мегӯям, дин ба мо хуш накунед. Саволои дар бораи дину, дар бораи чӣ дигар роботиед. Домилоҳо пур аст ки ҳамин Тоҷикистон ба чӣ бисёр аст, домило бисёр аст. Ҳамин мумкин дигар миллатҳо ба олимаш бисёр бошад ки халқ ба технология ё тияду як чизе бидонад. Ҳозир Тоҷикистон ба ҳама чӣ бисёр, домило бисёр аст. Мана савол тиҳед ва ё профессионална шумо ба ҷавоб тиҳанд. Ин мазмуне надорад ки ман намедонам ҳеҷ. Не, ман мумкин бисёре мардум Қуръона ман бисёр тағорам. Дар муддати 42 сол ман умр дорам, ҳамин аз синфи сеюм 9 сола 8 сола будам ки ман пеши устоз мана мондан ки модарам ки хондам, то ба ҳамин рӯза ман ҳар рӯз як сура Қуръон мехонам, то ба ҳамин рӯза. Барои ҳамон манам Қуръона як қисмаша аз ёд медонам. Фаҳмидини, як шампури қарзон ман то сураи Таборака аз ёд медонам. Манам ният дорам ки полни Қуръона аз ёд мекунам. То соли 2023 то 2025 худо насиб карда буд, манам мехоҳам ки аз ёд кунам. Чуба ки Қуръон фикронаи одамя тоза мекунад. Барои ҳамон саволои диния профессионало батиҳед, аммо одамо батиҳед ки ва ё профессионалан шумо ба ҷавоб тиҳанд чӣ кор кардани вай. Ман барои худам хондаги Қуръона мехонам, барои зиндагии худам, фарзандҳома нағз тарбия кунам, инсони хуб бошанд. Сеюми чизе ки ман шумо ба гуфта будам, моя хуш накунед, ин чи саволое ки дар бораи национални характер дорад ё чи, ин савола ман ба натиҳед. Мисол тоҷикин хел, узбекун хел, русун хел, немесин хел, ин гапо. Ман хизматгори миллати дунёям, ҳама ба ман хизмат мекунам. Илм фақат принадлежит Аллаҳу. Ҳамин илме ки банда ба ҳаст, сарфи назар кадом банда ай, вай илм аз Худованд ай, а банда не. Ман фақат як сабабгорам. Ранге ки қадди кӯча мебаред ки як ҷоба стрелка аз кӯчаи Лелина ё ки кӯчаи Рудаки ё ки кӯчаи Фирдавси, ман ҳамун стрелка, ҳама қаррол боз мекунам, як сабабгорам.
ман ва илм аз худовандай. Барои ҳама қадар ман любои натса ба хизмат мекунам. Кори мо ҳамин хел, коре ки ман мекунам, меҳнате ки мо мекунем ҳамин вобаста. Чорумин чи ягон вақт ман ин хел саволо натиҳед нисбати ин компания чӣ фикр доред, нисбати вай лидер чӣ фикр доред, нисбати ин политик чӣ фикр доред. Мо ягон вақт агитатсия намебарем, мо ягон вақт реклама намекунем, мо ба ин интерес нест. Ман баъзе одам мебиёд ман ба як гала пул пешниҳод мекунад ки ман ҳамақа пул метиҳам реклама кунед фалон продукти ман намекунам. Чӣ ки ман ин кора намекунам. Аввал политика анамин 22 сол аст ман тренерам, аз 2007 компания самоа сохтаги мо 13 сол мешад то ба ҳамин рӯз корпоративни культураи мо фундаменташ ҳамин хел истодагӣ, ҳамин хел рафтан мегирад. Барои ҳама қадар бародари азам ин савола дига ман ба натиҳед ки шумо ман ин компания чӣ фикратона нисбати компания LNS ёки TNC ёки ягон ти дига ситивои маркетинг не бародаро. Ман ягон компания ба тавсия намекунам ки ин компания беҳтар аст ё вай компания беҳтар аст. ҳаракти худатон одами калони худатон фикр карда баред, не ки бизнес ситивои маркетинга омӯзонда наша ёд гиред. Агар ки дилтон ҳамон кора карданай аввал омӯзед баъд кунед. саволи дигар ҳаст, дар бораи боғбонӣ гап занед, дар бораи боғбонӣ гӯед. ҳамватанони азизи гиромӣ, ман дар бораи боғбонӣ программаи пурра карда метиҳам ба шумо. Ман гап мезанам дар бораи чӣ хел зардолу қатӣ кор кардан, чӣ кор кардан гӯя касал нешад, ҳосили хуб тиҳад. дар бораи боғҳои интенсивӣ гап мезанам, дар бораи боғҳои супер интенсивӣ гап мезанам, дар бораи нок чӣ хел кардан дар кор ки нок дар омаде кадом сортош хуб мешад, дар бораи чормағз кадом минтақаҳои Тоҷикистон ба чормағза кунед ҳосили хуб метиҳад и так далее. дар бораи ангур кадом сортош выгодняй, кадомаш невыгодна, кадомаш осон фурӯхтанаш, кадомаш ҳосили нокиши зиёд аст. дар бораи ино гап мезанам, дар бораи писта гап мезанам, дар бораи бодом гап мезанам, дар бораи анор гап мезанам, дар бораи слива олӯ гап мезанам. ҳамин чиза ман сохта шумо ба мегум. ҳар якташ бад ваяш карда хушку карда ба шумо мефаҳмам. даже именно болои кор ба ман ино ҳаракат мекунам ки шумо нишон диҳам. Ман ҳозир соли якум чико карданам, шумо фақат тайёр карданам. проблема боғдорӣ ба нест ё проблема замин ба нест, проблема фикронаи одамо ба аст, проблема нотавонии ману шумо ба аст, проблема хомингарии нақшаҳои ману шумо ба аст. чӣ ба ки мо ҳозирам ранги ҳамин чӣ хеле ки қадимаҳо мекарданд, додои бобом ҳамон хел мекунам гуфта шиштагӣ ҳамон ба одат кирд. барои ҳамон шумо сабр карда, камтар пул ҷамъ карда, пасандоз карда, капитал сохта истед. барои чӣ ман шумо гуфтам ки пула пасандоз карданаш ёд гиред, фикрона дигар карданаш ёд гиред, аста просто пула ҷамъ карда истед. худо хат ҳамин ба мебиёд. ман мегум шумо ҳамин чиза мефаҳмед, бисёр чизи хуб баҳра мегиред ба худатон. хуб сабр карда истедон. дар бораи боғбонӣ ман ин хел чизҳо ман мегум. агар ки шумо дар ҳақиқат мехоҳед ки боғи сеҳат кунед, сабр карда истед. ман хато кардагӣ 2 бор 3 бор баъзе ҷоҳои боғама алиш кардагӣ, баъзе ҷоҳои дарахтҳои боғама мурдан бо аз сари нав кардагӣ. ман 13 сол аст ки боғдорӣ карда истодиам, 13 сол таҷрибаи хуб дорам. ҳамон таҷрибаи худам ман ба шумо мерасонам. хуб саволи дигар, дар бораи бизнесе ки дар Тоҷикистон мешудааст маълумот диҳед. ҳамватанони азизам, ман якта ҳар якташ ба ҷудо гуфта мерам. майлаш шумо дар барномаҳои ояндаам нигаҳ кардастед. мисол ман ҳар як барнома ҳозир то ахира ҳамин барнома ба дар бораи чӣ хел фермаи говӣ сохтанам гап мезанам. худо хад ман ҳозир успед кунам, саволоне ки бисёранд, ҳаракат мекунам ки ҳамин барнома ба 1.5 соатам ки шавад ҳамин барнома ман гап мезанам. хуб барои ҳамон дар бораи бистане таги 30 мумкин ки ман шумо маълумот дода метавам оянда ба ҳар як ҳафта ба якта бар як направление ба гап мезанам. барои ҳамон худо хоҳад ки як 20-30 бизнесе ки мешавад дар Тоҷикистони ояндадор ҳаст, ҳамон бора шумо маълумот мегиред. хоҷагии деҳқонӣ дар Россия, хоҷагии деҳқонӣ дар Россия чӣ хел карда мешавад? хеле хуб мешавад. ҳамин бисёр қишлоқҷоҳои бисёр мана ин чӣ мегӯянд древниҳои ҳамин Россия бисёраш ҳозир беодам мондагӣ. шумо агар ки ҳамин қишлоқи худатон 5-10 коргара баред ҳамонҷо ба хоҷагии деҳқонӣ кушоеду картошка мекоред, карам мекоред, чизе ки мешад ҳамонҷо ба мисол ҳамон яраша минтақаш ба мисол чизе ки мешад кунед хеле хуба. чӣ ба ки мардуми мо коргарай дар он ҷо осонтар то мешад. агар ки ният кардан бошеду мехоҳам кунед гӯед, рафта кардан гиред, натарсида рафта кардан гиред. ягон қинигариш нест. фақат коғазаш якта юриста мегиред, а худи ҳамон местни одамо рӯсои худаш ки коғазҳотон асос карда тиҳад. коғазтон як бухгалтераш ма местни одамош гиред ки худаш мисол ҳисоб китобаш рафта кардан гирад. шумо ба осон меша коратон.
аста ёд мегиред. Аввал вео баъзан шумо фреб мекунад, баъзан дурӯғам мегӯд. Ҳеҷ гап не. Як бор, ду бор, се бор ёд мегиред. Манам мехел карда ёд гирифтагӣ аста. Чӣ ба ин гапа гуфтам ки бухгалтераша гиред худаш, чӣ ба ки налоговаш ба худаш давутоз карда рафтан гирад. Шумо касе ғам натиҳад. Ана юридически документацияшам якта ҳамуҷи юркомпаниё аю ки юристи сдельна мегиред. Доимо ойлик ба нагиред юриста. Сдельна гиред достаточно. Пулаша метиҳад регистрация карда метиҳад шумо ба ҳамаи документотуна. Бо вақти дар коритун ба договор дар кора чиз дар кора сдельна. Пуляму як договора метиҳад карда метиҳад. Сдельна қати юристо кор кунед пур унҷа ба юрист. Ҳама қа бисёр аст ки ами расиба чӣ бисёр юрист бисёр аст. Бо ипотека квартира грам ё не дар шаҳри Краснодар зиндагӣ мекунам устоз. Ҳамватанони азиз, агар ки шумо дар Россия зиндагӣ дореду, мумкин ки гражданин Россия бошеду, анами шумо ба вай ҳар моҳ вай метиҳед ку квартплата метиҳед ку ҳар моҳ квартплата дода истодед и так далее. Шумо анализ карда бинед, пуле ки ипотека ба квартира гиредага ипотека ба диққат кардестед. Ипотека ба квартира гиред. Ҳамин ипотека ба квартирага гиред. Пуле ки ҳар моҳ аренда метиҳед ку, агар ҳавай қати рост бошад, на мисол шумо ҳар моҳ аренда ба 30,000 рубл дода истодед. Мисол ҳар моҳ аренда ба 30,000 рубл додистед. Шумо граждан Россия. Агар шумо ипотека квартира гиред ҳамон як моҳа пули погашение ҳамон банк 30,000 бошад ё ки 25,000 бошад, ҳамон муддат ба гиред. Чӣ ба ки ҳамон пуле ки ҳар моҳ и так шумо аренда ба дода истодед, ҳавай мерад аста квартира шумо мемонад. Ва шумо и так дода истодед ку се равно дода истодед ҳамон пула. Ва шумо ба квартира мемонад се равно. Ин ба фоидаи шумо мешад. Чӣ ба ки 3 сол, 5 сол, 10 сол агар ҳамонҷо граждан Россия бошеду 20 соли дига ҳамонҷо зиндагӣ кунед, агар баҳробир як ҷо дар кор ки зиндагӣ кунӣ, баҳробир вай пули шумо метиҳед дигароба. Лӯши ҳамон пула тиҳед, хона худатон мемонад вай беҳтар. Не ки агар ки мисол аренда шумо ҳар моҳ гирифта истодед 15,000 рубл ба, ҳар моҳа оплата банк 50,000. Бо накунеду ин кора кунед ки ипотека ба квартира гиред ки баъд қарз ба мефуред, пулотон нест мешавад, азоб мекашед, дар кор нест. Бо накунед ин кора. Дар ноҳияи Шаҳристон, устози азиз, ба фикри шумо кадом бизнес кунем? Шаҳристон ҷои зебо. Бале, манам медонам. Шаҳристон ҷои зебо, як умр ами рақати тамоми мардуми тоҷик мерад мебиёд Хуҷанд мебинад ин чиза. Шаҳристон ҷои хуб аст, ҷои зебо аст. Шумо се намуд бизнес кунед дар Шаҳристон хеле хуб мешавад. Якум намуд истеҳсолоти, ягум маҳсулоти натуралӣ. Ман хотирам ки як бача пешам омада буд, доимо мегуфт ки маълим ман чӣ кор кунам. Ман гуфтам як молочный продукт бурор, қаймоқи Шаҳристон гуфта ҳамон бача ҳамин маҳсулота буровард. Аввал номаш кимчи ки буд, як номаш кимчи ки буд, омад гуфт ки маълим ман ҳамин ширу қаймоқама овардастам, шаҳр ба фурӯх нарафта истода 30 сум. Ман гуфтам номаш чӣ? Як номи чимчи ки гуфт. Ман гуфтам око, худат фикр карда буро. Ту конкурентоспособна барои шуданат номата правилна мон. Ман қаймоқи Шаҳристон гӯя ки любой одам менонад ки унчи чизи тоза, бо давои тоза. ҳамин қаймоқи Шаҳристон нависта бурорадага тамоми магазиние ки медод ку якдам ба бораша гирифтана сар кардан. Барам агар шумо дар ҳамон ҷо бошед, шумо ҳаракат кунед ки ё ферма кунед, ҳаракат кунед ки реабилитационный центр кунед. Реабилитационный центр менавед чӣ? Ин як курортная зона. Ин беҳад бизнеси хуб мешавад дар территорияи Шаҳристон. Ана профилактически чизҳо сохтантун дар кор. Бинед, барои туризм кор кунед, направление туризма кор кунед, барои дамгирии мардум. Баъд рӯи роҳа дидед чӣ қадр кафею ҳаме чӣ бисёр аст. Просто ҳамаш аналогично, похоже. Ҳамин похоже кафе, инаш манту мефурӯшад, вашам манту мефурӯшад. Ҳамаш похоже. Шумо як чиз дигартар кунед. Неки закусочная, чӣ ки трасса, дальше сервис, автосервисе хуб кушед. Ҳамин вес Шаҳристон ҳам дорафтагиш бе. Ягон та автосервис нест. Як мошин шикастанӣ дорад, вулканизация буданашак, як чи пой мефуред то тарафи Истрафшанба баъд ягон чи ёбед меёбед. Шаҳристон бо ягон чи ҳамин чизо нест. Ман ҳамин чизо се равно мардуми мо ба дар корай оянда ба. Ҳозир дар кор аст, оянда тем более дар корай. Хай фаҳмо якта мойка аст ки як бор кор мекунад, як бор кор намекунад. Якта мойка аст ҳамон сари раба, пеши ҳамон дута шер истодагӣ ба, то кор мекунад, то кор намекунад, бо хушаш биёд мекунад, бо ҳавай барои грузовикои калон будай. Вай чанд боре ман мефурам, мехоҳам машинам шум, як се бор аст намеёбамаш. Баъд ҳама қадар ҳамин чизҳо пул мебиёрад шумо ба, мойка пул мебиёрад, вай пул мебиёрад, ҳамин чизҳо. Ана ҳамон закусочное ки мегӯм ҳархела кунед. Шумо трасса бастед, ҳамин трасса ин пулай. Трасса закусочное ҳархела. Моҳи бирёни нағз кунед. Просто дута бассейна монед, моҳия монед, просто дута бассейна моҳи. Ин трасса.
дасти худаш қати бардошта жарид карда додан гиред. ҳами трассе хубтарин аст унҷа, ҳам ба нағзиш ки унҷа ба оби тоза аст, ҳаме чи ин бизнесҳои хуб карда метавонед дар ҳамон трасса. беҳад хуб бизнесҳо карда мешавад. ҳеҷ чи ки натонистед, ҳамин суратҳои ҳамон шаҳристона гиред, интернет ба партед, ҳамин иностранцҳое ки интересоват мекунад, ҳавоя гиреду кӯҳба гардонед. ҳамин ҳеҷ чи ки ҳунар надошта бошед, ақал ҳамин кора карда метавонед. ҳамин расмои беҳтарин ҳамон ҷо ба озераҳо аст, боло ба кӯҳба, ҷоҳои хубаша сурат гиред, чизҳои нағзаша, паррандаҳои хубаша, алафҳои беҳтаринаша, интернет ба партед. иностранцҳо заинтересоват мекунад, телефонотонро монед, вай мебиёд гирифта ҳавая гардонед ҳамон ҷо. хонаи меҳмонхона точ надоред, ман медонам, аммо адаптировать кунед барои иностранец. Якта душавои кабина монед ҳамон ҷо, якта унитаз монед, всё, ҳамон вай спокойно омадан метавад, туриста қабул кардан метавонед. ба ҳузур пожалуйста қабул кунед, суткаш ба пулаша гиред, хизматаша кунед, ҷавоб диҳед. ягон чиз дига дар кор нест. ман гум мекунам ки ман ҳозир 10 қариб идея додам шумо, агар ки одами кор мекардагӣ бошед, кори ҳисобаша меёбед. савол дар бораи хонаи дониш шудааст. китоба мешавад ба хона оварда прокат хонем ва боз баргардонем? Конечно, окоҷонам. Вай дар хонаи дониш 4 услуга, даже 5-6 аст, 4-6 шумо фаҳмидан нар кун. Якум, ҳамон ҷо рафта 6 китоба хондан метавонед, бепул, беҳичи. ин ягон шумо ба шинед, хонед, монед, буромада буравед. бо рӯзи дига биед, бо хонед. мисол. дуюм, китоба метавонед ки харед. Пулатон бошад, харед гиред, баред, бари ин худатон мешад. Любой момент. Сеюм, пул надоред, прокат багиред. Гиред, пожалуйста, проката бурда хонатон ба. Вай мана мисол китоб 100 сомоне. Унҷо ба 2 сум, 3 сум, 5 сум мехели проката. Мехели китобҳои қимат мисол аз 200 сум сар мешад то 5 сум мехели. Ана 2 сутка, 3 сутка шумо дар коритон мехонед, бурда мемонед. чорум, китоба харидеду, хондеду, омӯхтеду. баъд аз 1 маҳ, 1.5 маҳ вай китоб шумо дар кор нашуд. Не ки сифати китоба шумо эҳтиёт кардед, хат накашидед, чиркин накардед, китоба гардонда биёред. мо китоба шумо бо мехарем обратно. 50% скидкаш қати бо мо мехарем. Ма ҳавай аз дига ҷо Россия, дига ҷо воз заказ намекунам ки қимат набиёд. бо барои халқамон гирифта мена. Баробар шумо китоб истифода кардед, все равно чиркин шуд, мо медонем. Барои ҳамон скидкаш қати обратно мо ва китоба шумо мегирем, бо дигаро меомӯзад. шумо бошаш ба дига китоб мегиред, ё ки дига китоб прокат мегирад. шумо баам хуб, халқ баам хуб, шумо баам хуб. Вот, барои ҳама қадар ҳамин чизҳо ҳаст, монда кунед. Унҷо ба тренингҳо ҳам мешад, аста хонаи донишба бисёр тренингҳо ҳам мешад, ояндаба бисёр вохӯриҳои хуб мешад хонаи донишба. мо ин ҳозир аввалаш аста карда истонем, баъд ҳамин чи мебиёд, худо хоҳад. муҳтарам устоз, кинои наставник кай мебурад? мо интизор будем ки кинотеатрҳои октябр ба сар метиҳанд, ман ҳамин октябр ба сар мекунем. худо хоҳад ман ҳамин рӯзи 16 ман ҳамин октябр 90 солагӣ, ба фикрам ё 95 солагӣ, ман хато накунам, ё 90 солагӣ аст, ё 95 солагии кинои тоҷик аст. То есть якумин бор киное сабт кардагианд. шумо тасаввур мекунед, ҳаме қадар сол шуд, уже 90 сол, 95 сол, хотирам моро точно намерам. рӯзи 16 рӯзи кинои тоҷик аст, премьераи кинои мо мешад. аввал мо версияи вайша мекунем. мо 2 кино дорем. якта кино мо версия барои кинотеатрҳо ҳаст, дигараш кино барои телевизиони ва сериал. Пут наставника ин 5 серия, ин сериал, вай барои телевизиону, барои чизо мебурад, вай пуррагиш қаттида кино. Ин дуюмаш. Якумаш бошад барои кинотеатрни версия, номаш 1 миллион. мебурад тамоми Россия ба дига ҷои дига кинотеатрҳо ба худо хоҳад мебинед. мо ният дорем ки вай ба худо хоҳад ният дорем ки ё декабр ба ё ки вай ба агар ки коронавирус тамом шуду декабрро кинотеатрҳо иҷозат диҳанд, моҳи декабр ба тамоми СНГ ба сартем. агар ки нашад хай қалан феврало ба иншоалло. дар бораи инноватсия ман албатта программаи хуб дорам. Чӣ ба вақте ки ман мисол мехоҳам ки мардума мо аввал фикронаша тайёр кунем, баъд дар бораи инноватсия ҳар як направление ба гап занам. Ман мисол образование ба гум, чӣ хел инноватсия системаи образование ба истифода кардан. Ман мисол гӯем дар бораи фермерски хозяйство, мисол ҳамон гӯем боғдорию, манами селски хозяйство, теплица, ба чӣ хел технология истифода кардан, кадом инноватсия навигариҳо аст, дар бораи автоматизация бизнеса, дар бораи мисол хизматрасония, куҷо ба инноватсия истифода бурда метавонед он беҳтару хубтар. Ман дар ин бораҳо албатта программаи хуб дорам. Просто аз сабабе ки 90% мардуми мо ки кори сиёба банд асту кори оддӣ ба банд аст, ман маҷбурам ки аввал фикронаи мардума ҷудо кунам, дигар кунам, ба аста ҳамон ба бием.
худо хоҳад ҳамон ба мебинем. Бе инноватсия мо пешрафтан наметавонем. Бе технология мо пешрафтан наметавонем. худатон нигоҳ кунед солҳои мана мисол 70-75 ҳамин Корея 60 дурӯғ нагум ё 67% буд ё ҳамин хел ё 63% мардумаш селское хозяйство замин ба кор мекард, машғул буд. Селское хозяйство машғул буд, кишоварзӣ ба бо худаша таъмин кардан наметавонист. ин шароити ҳозири имрӯзи мо халқи мо як галаш замин ба машғул не ки бо хуто мо таъмин кардан натавонистастудем. бо аз дигар ҷо ҳамон маҳсулоти хӯрока овардастудем. ҳамин мардуми Корея ҳамин хел буд. солҳои ҳамин Южни Корея солҳои 70 ва солҳои 60-65 ман ҳамин хел буд. ҳозир бошад ҳамагӣ 5% 6% Корея замин ба машғулай не ки ҳам худаша таъмин карданай, ҳам бо содирот карда истодай. А ҳисоби чӣ? А ҳисоби технология, инноватсия. барои ҳамон мо ин обязательно дар бораи инноватсия ман бародаразам бисёр сухбанҳо мегӯм. раҳмати калон хеле хуб меша. далше ман нақшаи аз банк пул гирифта якто магазин кушоданиро дорам бо як нафар. Вай одам 3 сол аст дар ҳамон соҳа кор кардастан. Кунем ё не? бародари азизам, агар вай одам дар он соҳа кор карда истода бошану таҷриба дошта бошану шумо аввал қатъи вай одам камтар истода кор кунед. шумо худатонам кор кунед қатъи вай одам камтар ки шумо ҳам таҷриба гиред, шумо ҳам фаҳмед ки ҳамин чиз шумо ба мешад ё намеша. қатъи ҳама одам кор кардан метонед ё не? чибаки вай партнёри беҳад кори вай дорад, психологически як эмоционални притирка дорад. барои ҳама пеш аз оне ки қарза мегиред аввал қатъи вай одам як ним сол кор кунед. агар ки муносибатотон хуб шуду дуруст шуду нағз шуд баъд гиред вай беҳтар. чибаки ҳозир шумо равед аз банк қарз гиреду ба камака кор кунеду кортон нашаваду вай баъд шумо баъзе хатоиҳо бинед. мумкин ки вай одам ҳозир муҳтоҷи пул аст ки шумо мегӯед ки биё якҷоя кор кунем ту пулги аз банк ман ба те. мумкин ки ҳамин бизнесаш ба сахт пул зарура. барои ҳамин кора карда истода. барои ҳамон аввал маслиҳати ман шумо равед қатъи вай одам аввал як 6 маҳ кор кунед, фаҳмед действительно дидед ки бизнес прибил метиҳад ё не, реально бизнес даромадаш ҳаст ё не, вай одам бизнеса управля кардан метавонад ё не, дарони бизнес чӣ шуда истода, дарони бизнес порядка ҳаст ё ки бардакай дарони бизнес. дарони бизнес агар ки чошошу пошпошу бардак бошад, унҷо ба чӣ даркор шумо қарз гирифта унҷо вложит кардан. вақте ки банк шумо пул мегиред, шумо обязаны пули банка гардонда додан. банк ин ҷуръато нест ки қатиш бад биед гӯед ки ҳамсинф бад метиҳам, хай имрӯз не пагани метиҳам, кӯшидагим не хонам ҳамин ҷибаку. банк ба ин кораш нест. банк мефурӯшад хонатона, залогатона мефурӯшад. барои ҳамон банк ин риски калонай. банк ҳамон вақт ба пул гиреда банке гарантированӣ система бошад ки даромад диҳад. баъд бисёриҳотон менависед чиядбаки ман 40,000 дорам ё ки 100,000 руси дорам ё 40,000 сомонӣ дорам ё ки 1 миллион руси дорам ё ки 5,000 доллар дорам. ҳамин хел чӣ кор кунам, камтар пул ҷамъ шудагӣ аст и так дале. бародаро азизам, ҷамъ карда, тоқат карда, сабр карда, мана гӯш кардан гиред. ман чандин бор аз ин гапе мегӯям, бо такрор мекунам. пула пасандоз карда ҷамъ карда истед. нигоҳ кунед чӣ ба ҳамин одамо уже навистана сар мекунад 100,000 дорам, 50,000 дорам чӣ кор кунам? чӣ ба ҳамин одамо навистан сар мекунад? чӣ ба ки иммунитети денежный иммунитет надоранд. чӣ гуфта иммунитет нигоҳ кунед, ҳамин пул қатъи одат кардагӣ нестанд. вақте ки пул қатъи одат кардагӣ неста, ҳамин пул как будто мушай карда истода заминоба. ҳамин пула чӣ хеле кара нест кардан наргорда. чӣ ба ки пештартар одат шуда мондагӣ. 5,000 доллар ҷамъ кард, рафта мошин гирифтам. 2,000 доллар ҷамъ кард, рафта ремонт кард. то есть ҷамъ карда расход кардан, ҷамъ карда расход кардан. ҳамин чи одат шуда мондагӣ. барои ҳамон ҳозир камак пулай намедонад дастош мехорад ки ягон кор кардан даронаш ба ким чиз хорида истодааст, як кори карда ҳамин пула нест кардан дар кор. ман ба шумо маслиҳати хуб метиҳам. ҷамъ карда, сабр карда истед. ман бисёр направлениҳоя гуфта мерам. ҳамин вай направлени шумо дар кор нест. аз дарони 20 направление ки ман мегӯям, якта шумо ба беҳад наздикаш, якта ҳама хубе ки шумо ба маъқул мешад, ҳама хубе ки шумо дар коре ҳавай ба банд мекунед. мана мисол ман имрӯз ака ки ҳоз баттатар дар бораи фермаи говӣ гап занам, шарт нест ки ҳаме шумо давида равед фермаи говӣ кушед. мумкин ки шумо дига чӣ дар кора. барои сабр карда истед. сабр карда истед. ман албатта 30 40 50 мумкин намуди бизнеса ман шумо ба аз дарунаш ранг ба монанди ки кушода нишон метиҳам. вақте ки шумо ин чиз дидед, фаҳмидед, ҳамон чизи дар коритона гирифта кор мекунед. ҳамин бизнес шумо дар кор нест бачаҳо. ҳаме чизе ки мисол мана гӯем дар ин дунё мегузарад, ҳаме вай шумо лозим нест.
ҳамин бизнесҳо. Мисол ман дар бораи кафе гап мезанам, баъд дар бораи детская одежда гап мезанам, дар бораи транспортни компания, дар любое направление, парикмахерский ё ягон чиз дига, магазин кушодан, самбусахона кардан, ёки чӣ чизе ки бошад, хожагии деҳқонӣ кардан. Шумо бояд ки ҳамонеша кунед ки ҳамон ба шумо ба худованд таланти бақувват додагӣ. Барои ҳамон пула ҷамъ карда, сабр карда, тоқат карда истодана ёд гиред. Хуб? Ман чандин як барнома ба гуфтагӣ будам ки вақте ки пул дошта бошед, ягон кас ба нагӯяд ки пул дорам. Просто ором гардед. Хуб? Ором гардед. Ки ягон кас надонад ки шумо пул доред, вай беҳтар. Вот. Чиба ки вақте ки ҳамон дарсҳои ман гуфта рафтам, якчанд направлениҳои бизнеса. Аз дарони ҳаво мумкин 20-маш, ё мумкин 10-маш, ёки 15-маш, ёки 25-маш ҳамон бизнес аст ки барои шумо даркор аст. Агар ки шумо саросема шуда ҳозами пули дастангитона, мисол ман дар бораи ферми говӣ гуфтам, ё дар бораи магазин детская одежда гуфтам, ё дар бораи парикмахерский гуфтам, шумо пултон расход кардед, пултон капитал бурафт, ба кор шуд нашуд, ин худо медонад. Ба як бора як 10-ум ё 15-ум программа ба рафтем, шумо фаҳмидед ки ман ҳамина кардан дар кор будай. Баъд уже бо пул надоред, бо маҷбуре ки 1 сол 2 соли дига ба пул ҷамъ кунед ки баъд бо ин кора кунем. Хуб, барамон сабр карда меистем. Як тавр шунавистан ки устоз аз мешавад ки мо аз хонаи дониш аз китобҳои барои переговор бурдан сар кунем. Бале, аввал сар кунед. Шумо переговора ки ёд гирифтед, дига кортон беҳад осон меша бародаро. Ман шумо ба хотир думай барномаи гузашта гуфта будам ки 15 минут переговор мебаред, 15 минут. Ҳамин 15 минут натиҷаи чанд пул кор кардантонро ҳал мекунад. Ҳамон 15 минут ба шумо пул кор мекунед, 2 сол 3 сол кор кардагитон ма не, ёки мисол 1 сол ремонт мекунед, ё дома месозад. Не, ҳамон муддате ки 15 минут 20 минут переговор мебаред, ана ҳамон муддат ба шумо пула кор мекунед. Деньги зарабатываются когда вы делаете работу. Деньги зарабатываются, когда вы договариваетесь. То есть ин пула кор мекунед на он вақте ки шумо кора карданед, а вақте ки анамонча чӣ хел гапзанон кардед. Ман шумо ба технология ведени переговор ёд метиҳам. Чотки системаш қатӣ. Хуб, дарсҳои ояндам ба технология ведени переговор. Чӣ хел переговора бурдан. Аз аввалаш то ба ахираш ки ҳамон чизе ки шумо ба даркорӣ ҳавай шавад. Ин чизам нишон метиҳам, ёд метиҳам, бародари азиз. Ҳамаи кора ман барои шумо карда истодиам. Анде ки шумо баҳра баред, анде ки шумо тавоно шавед. Устози азиз дар дарси 4 то ё 5-тон гуфт ба дар бораи ҳунари худодод гап задагӣ будед. Ҳава чӣ хел ёбем? ҳамватанони азизу гиромӣ, бале, шумо бояд ки ҳамон ҳунаре ки шумо ба худо додагӣ ҳаст, ҳавая тараққӣ кунед. ҳамин инсон ба зиёда аз 200 талантай, ман бисёр омӯхтагӣ, зиёда аз 200 талант. ҳамон якта талант шумо ба ҳавай беҳад худо дараҷаи олиш қатӣ додагиай. Шумо бояд ки ҳамон таланта ба пеш барад. Мисол як кас духтури беҳтарин шуда метавонад, як кас инженери беҳтарин мешавад, як кас домуллои беҳтарин шуда метавонад, як кас мисол чӣ гум, як кас дига мисол муаллими беҳтарин шуда метавонад, як кас боғбони хуб. ҳамон чизе ки худованд додагӣ ҳава тараққӣ тиҳед. чиба ки вай ба хости худовандай, вай ба ки хости худовандай дасти шумо қати худованд беҳбудӣ мебиёрад ин дунё. шумо фақат сабабгор месозад. шумо не ки агар ки ҳамон ҳунара тараққӣ додед, шумо барака меёбед. Як худо ин дунё ахиратонро обод мекунад иншоаллоҳ. ҳам шумо тавоно мешед. шумо гум мекунед ки ман доно? Не. шумо гум мекунед ки мисол Эйнштейн доно ё ки Абу ибн Сино доно? Не. Просто ҳамон ҳунари худованда додагӣ ёфта ҳава тараққӣ додан дар кор. Ман ин чиза нағз фаҳмидам. Ман бисёр шароити буд ки муаллим шавам, бисёр шароити инженер шавам, дипломат шавам. Ман 4 висшее образование май. 2 докторска май, 1 профессора май. Ҳамина ман барои чӣ хондам? Итоги фаҳмидан ки ман кӣ бошам. Барои ҳамон китоби ман мебурад как найти свою сильную сторону. Наздики ба Москва ба мебурад. Тоҷики ба тарҷума мешад худо хоҳад. ҳава ёфта хонетон беҳад системаи бақувват дорад муҷиба. Баъд YouTube канали Самоба даред, канали Самоба. ҳамон канали Самоба ман бисёр маслиҳатҳо додагистам, чӣ хел ҳамон таланти худодода ёфтан. Забони русиш қатиники аст бисёр. Ковид меёбед ҳамин чиза. Майлаш. Чӯбаки ман ҳозир дар бораи агар ки ҳамин гап занам, 1 соат гап занам дар кор. Хуб, камаш ба. дарсам аст как найти свою сильную сторону. То есть чӣ хел ҳамон ҳунари худованд додагӣ худ ба ёфтан дарсам 6 соата дарсам. Ягон хел ҳамон тренингком бошад, ягон тарафо ба ё графика мебинед, ё ки видео тренингком бошад аз компания ҳамон ҷоба равед, ё ки сайти worldsamo.com ба даред. ҳамин тренингҳои ман ҳастанд забони русӣ ба ёбед омӯзед пурсед метиҳанд шумо ба.
ман зан устоз 43 сол умр дорам, 43 сола ҳастам, ҳунари дӯзандагӣ дорам ва $5000 пулам дорам. Чӣ маслиҳатам метиҳед? Апаҷони азизам, шумо ки зан ҳастед ҳунари дӯзандагӣ дошта бошед, як модели либосе созед ки ҳамин дилнишин бошад барои халқа мо. Шумо буреду бозора бинеду як направление ба кор кунед. Мисол ёки бруки джинс дӯзед, ёки либос зануна дӯзед, ёки курти мардуна дӯзед, ёки детская одежда дӯзед, ёки барои новорождёни аз кудако ҳавая калориди тоҷикӣ худо моқатӣ кунед. Якта шогирдам ман мехел гуфтам дар Қазоқистон бизнеси ман хел карда бурафт. То есть ҳамон новорождёни аз курпачаи вай мекунанд ку новорождёни ҳавая калориди орламентои қазоқӣ қати карда буровард. Бизнесаш ман хел бурафтааст. Як галасолай бренди худаша карда бурафт. Шумо ҳамин вай тоҷикӣ худо моқатӣ кунед. Мунаравид кунед. Чиба аста-аста мардум одат мекунад. Ҳамон стили худотон буданаштар кун, дизайни худотон буданаштар кун. Ман ҳамин хелшуна мебуравад. Ҳамин хел кунед ки мардум ҳамон чиза доимо гирад. Як бор не доимо гирад. Устоз азиз, дар бораи аксия камтар суҳбат кунед. Бале, дар бораи аксия оянда ба ман облигатсия аксия мебарорам. Оянда ба ман аксия облигатсия мебарорам. Шумо метавонед ки дар доираи ширкатҳои шогирдҳои ман, дар доираи ширкатҳои компанияҳои худи мо, дар доираи ширкатҳои ҳамон шогирдҳое ки муваффақ дорам ман, дар доираи ҳамон шумо камтар пул кор карда гардед. Аксия выгодна, не ки ман аксия ҳамон аксия харидан дар кор аст ки ҳамон компания донед, роҳбараша донед. Ман хулоса ба мандам. Ман мисол биржаба бисёр вложение намекунам, он қадар хариду фурӯшам намекунам. Бисёр одамо мебарад форекс ба, ман мисол мебарад мегӯяд ман устоз ман ҳамин қадар инвестиция кунед, ман брокер дорам, ин дорам, ман намекунам. Чибаки 9 бача медонам ки 9 бача ки ҳамин кора карда як гала пулаш нест шуд. Ман то ҳозир ягонта Средняя Азия бача надидам ки форекс ба ягон ҷоба кор карда миллионер шуда бошад. Не ки ман направление ки ман гуфта истодам, ҳазорҳо одаме медонам ки пулдор шудагӣ аст. Барои ҳамон агар ки аксия облигация хариду фурӯш карда пулдор шудани бошед, агар ки шумо дар Европа зиндагӣ кунед, дар Америка зиндагӣ кунед, ин каптон хеле хубай, хеле хуб кунедон, унҷо ба ин чизо хеле тараққӣ кардагӣ. Не ки пула дасти брокер батиёд ки брокер ин кора кунад. Ман қадар боварам нест. Чибаки ман ҳамон шогирдҳоям ки 9 кас гуфтам ё чанд кас гуфтам, ҳозир 9 кас мен 10 кас медонам, мумкин даже зиёдтар. Ҳамино бечора ҳамаш пулашно буданд апушти ҳамон брокерва. Вай брокер ҳар сделка ба пул мегирад, интересаш ки проценташа гирифта мегирад. Шумо пула боид одам мегиред. Барои ҳамон оянда ба аксия облигация мебарорем. Худо хоҳад дар ҳамин биржаи Тоҷикистони худомо мешад, худо хоҳад ҳамон бизнесҳои успешнами шогирдҳои манқати ҳамон ба камак пул дошта бошед, пули камқати ҳамон аксия облигация харида фурӯш кунед, даромадаша гирифта гиред. Чем компанияҳои европейсо, американсо ким куҷо мемонед ку серавно. Ҳамона монед бачаҳои худомо пулдоршанд, бачаҳои компанияҳои давлати худомо бошад. Ҳозир медонам ки шумо уже гуштед пушти саратон ба уже гӯшатон мегӯед, ой Тоҷикистон ба намешад. А чиво визиалисти? Агар чиба ин хел фикри шумо? Ин фикртон беҳад фикри хато. Мо ватанамо обод мекунем. Мумкин ки шумо қабати мо ба местед, мумкин ки наместед. Не ки ман медонам ки ҳазорҳои фарзанди тоҷик ҳар сол 110 000 талаби мактаб меёнад тамом мекунад. Ҳаме вай беномус нест. Ҳаме вай беорзу нест. Ман медонам ки дарони вай ба ҳар як талантие ки иншоаллоҳ аввал охир худо мо вай ёфта аста тарбия карда ватанамо обод мекунем. Тоҷикистон ҳамтун намемона як умр фарзанди тоҷик мардикор намемонад. А хотир набароред. Дальше барои тренировкаи памят чӣ кор кардан дар кор? Барои тренировкаи памят ҳаст специальни курсо барои памяти беҳтар кардан. Аввал воображение ба тренировка кардан дар кор. Воображение, образни памяти зиёд кардан дар кор. Сета чизе мегӯям. Манам китоба мегиред. Мисол ёки компютер ба вай кунед. Компютер ба манам калимаҳо айку часпонда хонед. Часпонда кам 10-20 варақа хонедага ҳам хонданатон тез меша, ҳам памяту скоросташ тез меша. Хуб, образни памята зиёд кунед. Образни памят беҳад зуд фоидаш аст. Чунки одам калима хотираш мебарад, слова хотираш мебарад, ки образа хотир намебарад ягон вақт. Образни памят қати кор кунед. Тамоми чиза мисол тасаввур кардан гиред. Сухане ки мешунед тасаввур гиред. Ман мисол мошина тасаввур кунед. Себа тасаввур кунед. Ҳамин чиза як чанд маротиба худатон ба
тренировка кунед, памятам бақувват мешад ки одам ба чӣ даркор аст? Острота ума, скорость мышления. Острота ума, скорость мышления. Чӣ гуфта гап? Тоҷикиш бакун. То есть ҳамин ранге ки корд тез бошад, тез мебурад, баъзе одамо бинед фикраш ҳамиқа тез аст ки ҳамин шумо гуфте тез фаҳмидан мегирад. Баъзе одамо фикраш кунд ки зеҳнаш кундай намефаҳма. Кушодани барои ки шумо зеҳнатон кушода шавад, Қуръона бисёр мехонед, именно Қуръона бисёр мехонед. Мекунед гуфтагиша, тоза пок мешед, аз фикрои хом дур мешед, баъд профессиональный илма бисёр мехонед. Именно профессиональный илм. Китобҳое ки ман рекомендация карда ҳастам бисёр хонед. Ана ҳамон вақт скорость мышления шумо манамих тез мешад. Мисол сообразительный мешед шумо, тез фаҳмишатон ба қувват мешаду, роҳи ҳалли любой масъала ёфта метонед. Дальше. Муҳтарам устоз, русы хати инҷо омадаги, ответьте, пожалуйста, про налоги. Они же мешают нам делать бизнес. Тоҷикиш бен ҷавтага дар бораи андоз гап занед ва ё мо ба мушай мекунанд, намемонанд кор кардан и так далее. Ҳамватанои азизу гиромӣ, налог ҳами ҷо баҳай. Налог дар тамоми ҷо ҳаст. Дар Россия ҳам ҳаст, дар Америка ҳам ҳаст. Медонед ман хона харид шудам Америка ба 3 миллион 200 ҳазор гуфт. Як сола ойлик ҳамун налога ки шидидам, ҳар сола налогаш таги 300 ҳазор доллар буд. Ҳар сола налоги хона. Шумо представить мекунед? Ман гуфтам не, ман ба чӣ дар кор? Конечно, 240 ҳазор доллар ҳар сол пули налоги хона. 10 сол баъд 2 миллион. Фаҳмидед? Ки мегӯяд шумо ба ки дигар Тоҷикистон ба налог қимата ё қина дигар ҷо ба нест. Просто як камбудие ки имрӯз мо ба ҳаст аз соҳае ки ҳисобе ки соҳибкоре мисол гум дараҷаи олиш қад рафта истодагиш ки нест, то як дараҷа кам рафта истодааст, ҳамин ҳисоб даромади давлат аз 50% зиёдаш таги 74% даромади давлат аз ҳисоби андоза. Вақте ки даромади давлат аз ҳисоби андоз шуд, соответственно ҳамон давлат иқтисодоташ дер ба пеш меравад. ману шумо бояд ки корхонаҳо бисёр созем, истеҳсолота бисёр кунем. Вақте ки мо ин чизҳоро бисёр кардем, даромади давлат кам шуда мега, аз ҳисоби налог камтар шавад, аз ҳисоби туризм зиёд кунем, аз ҳисоби содирот зиёд кунем, аз ҳисоби дигар чизҳо зиёд кунем, аста даромади андоз пас мефурод. Соотношениеш, процентни отношения. Аз 40 пас кардан дарко. Аз 40 ки пас карда, всё, иқтисодиёти мо месабзад, чуноно месабзад ки. Лекин халқ карданаш дар кор. Ки мекунад ина? Шумо гумон мекунед ки шумо аз дур истода нигоҳ карда налог қимат гуфта шидан гирем, хитоиҳо мебиён мекунанд. Хитоиҳо омада беҳтарин чизи даромади мо харида бурафта истодиянд. Ягон хитои ранги ман библиотека намекунад Тоҷикистон ба. Хонаи дониш намесозад. Ягон хитои больница намекунад. Ягон хитоитон мурад ки, бовар кунед, мурад ки мактаб намекунад. Чиба ки ин чизҳо халқа тавоно мекунад. Акун фаҳмидед? Аз сабаби ки ману шумо ба ҷое ки фикри ина кунем, технология созем, ҳозирам фикр карда гаштем, тоқи сиёқати намоз хонем ё тоқи сафед қати. Ҳозир мо шерхуне карда гаштем. Як қисма мо банд, фақат фикри мана ин ба, як қисма банд, фикри шерхуне ба, як қисма мо банд, фикри маҳалчигӣ ба. ману шумо бояд ки дигар чиза ёд гирем. Ман як барнома ба гуфтагӣ будам ки вақте ки шумо дар давлатҳои беруна зиндагӣ мекунед, аз давлатҳои беруна чизи ҳамин пешрафта ё мозида ҳамин ҷо биёред. Не ки ту компютера ёд ги, ба лисасоза ёд ги, технология ёд ги. Ман мехоҳам ки аз дигар давлатҳо вақте ки шумо ҳастед, инноватсия биёред. Биёред як инноватсия ки мисол бечори деҳқона ки ҳозир а як сотиқ мисол 50 кило бор гирифта истода, а як сотиқ 200 кило бор гирад. Мана ин чиза биёред. Биёред медицина ба биёред ки мисол касалои мо ҳамин ҷи Ҳиндустону ҳамин ҷи Германия нараванд. Биёред ҷои кор созед ки мардуми мо марди коре наравад. Мана ин чиза биёред кунед. Биёред технология биёред ки мисол як технология биёред ки роҳи арзонтар қати мо гесо мо созем. Мо ба водни ресурс бисёр гесо мо сохтану мо дар кор. Чӣ қадар бисёртар созем, ҷамъияти оянда ба се равно электричество пулай. Ҳама вақт пул мемонад. Вая сохтан дар кор. Намедонам дар давлатҳои бегуна чиза меомӯзедтон шумо баъзеатон бовар кунедана. Неки ман медонам ки дарони шумо ба одамое ки дар кора мана гапама гӯш мекунед. Ин гуфтагӣ ман барои ман нест, барои халқа мо. Як инструментҳо беред, як платформаҳое созед ки туризма ба пеш барем. Ҳамон чизҳое ба пеш барем ки халқа мо пулдор кунад. Ман дар бораи туризм отдельни бо шумо ба программа карда мегум дар бораи именно чӣ хел туризма ба пеш бурдан. Ман ҳисоб карда буромадам ки як 5 сола агар кор кунем, ҳама мо халқи мо тавонотар шуда кор кунад, даромади як солае ки туризм мо ба мен биёд,
дар ҳамин Тоҷикистон аз 3 миллиард зиёда. ҳава кардан мо метоем. дар ҳақиқат мо ина кор карда метоем дар муддати як 10 сола, мисол 5 сола 10 сола то 2030 ин корро кардан дар кор. чиба ману шумо бояд ин корро кунем? Барое ки ин сарчашмаи даромади такроршаванда аст, барқароршаванда аст. вақте ки ману шумо мисол канданои фоиданоки мо мегирем мефурӯшем ва ё 50 сол 100 сол пас тамом мешавад. не ки вақте ки ману шумо кор мекунем сарчашмаи даромади барқароршаванда месозем ва ё ба мо фоидаи калон мебиёрад. чунки ҳар сол такрор шуда истодааст, вай тамомшавӣ надорад. яке аз ҳамин направлени ин туризм аст. барои мо дар ин бора бисёр гап мезанам бачаҳо. ҳамин падару модарамо меҳнат кардан, роҳ сохтан, садик сохтан, балисо сохтан. падару модарам меҳнат кардану кимчи то тавонаҳошон буд сохтан. аба ману шумом кардану дар кор ки насли оянда як чӣ гирад. насли оянда ба кӣ метиҳад? аз кӣ мемонад насли оянда ба? мо ҳозирам фахр мекунем гуҷое бигардем дар бораи Абуали ибн Сино ё ким киё. чиба ҳамаги 20 каса намуноне ки дар бораи ҳамуно мо фахр карда миллата муаррифӣ мекунем ҳамуно қати. охир оянда наслҳои мо чӣ кор мекунад баъд? барои ҳамон кардану мо дар кор налога танқид накунед. ман чӣ гуфтани ҳастам бачо? мумкин ки баъзе соҳоба налог қиматтарай. аксар ки илм надорем азоб кашида истонем. ҳамин қонунҳои моку қонунҳои хубанд. бовар кунед нисбати хоҷагии деҳқонӣ, нисбати мисол истеҳсолот, нисбати бисёр чизҳо қонунҳои мо ман намегӯям ки ва ё слишком возмина. не, беҳад қонунҳои выгодне дорем бачаҳо. бовар кунед. просто аз сабаби ки халқ намедонад ҳамин қонуна намехонад, қонуна намедонад чӣ ба одат кардагӣ? ҷурабозӣ қати одат кардагӣ. коррупсия сохтаги тоҷико. нигоҳ кунед ё бачаҳо. вақт ҳамуна худат гир хон ёд ги охава ҳавай беҳтар аст ку. ҳозир ман баъдтар мегӯям мо ин қолаба тамоман шикаста намо дар корай. медонед халқи мо чӣ ба ин хел шудагӣ? қонуна намехонад. ман ҳам якчанда мисол мебиёрам, мебинедон. қонуна намеомӯзад, проблемаш ки шуд, мекувад ягон шиноса ёбам ки камтар пултиам ҳал кунад. гаибам бошад ҳамин, балисебам борад ҳамин, касал ёбад, он касалаш шавад, балисе мераду, шиносаша мекувад. ана любой роҳи қонуна аз сабабе ки худомо намехонем, ҳамин проблема. дуюм проблема бинед, қуръона намехонад, ҳадиса худаш намехонад, фақат мехоҳад ки як кас ҳамин як домило гӯташ омада мерад мешинад гӯш мекунад ҳамуно чизе ки кун ҳамон гапи ҳава ин домило хуб аст, ваш ганда аст, инаш нағз аст. халқи мо одат кардаги фақат гӯш кардан ба чунки ки ҳамин асрои аср навена ҳамин қадим ҳамин гуфта мо насиҳат карда ҳамин хел тарбия кардагими намедонам. барои ҳамон мо худомо ҳаваси китобхонӣ мо кам, фақат мехоҳем ки гӯш кунем, мехоҳем ки мо тарбия гирем через гӯш кардан. ҳамин чиз зиёд мо ба ҳамин чиз зиёд халқ оддӣ ки худаш ки китоб намехонад, фақат гӯш мекунад, ҳамин ба ҳамин направление дода шуда рафтагӣ. фаҳмиданед? барои ҳамон ҳамин хатои мо аст бародаро. анамин нигоҳ кунед, ин соҳа ба ҳам соҳаи дин ба мо ба зарар карда истодай, ҳам соҳаи қонун ба зарар карда истодай. чӣ ба мана мисол баъзе агар худотон қуръона хонеду ҳадиса хонеду вай баъзе гапи ҳар як мулло ба намеред. ақли худотона кор фармед. ҳамон тавоноша гапаша гиред, нотавонаш пасаш давида наравед, таъриф карда ё ки танқид карда инаша таъриф ваша танқид накунед. мана мисол агар ҳамона китобхон шаведу вай шавед, қонуна меқапед. баъд шумо мебинед ки ҳар як одаме ки як налогове вай пештун биёдага ки ба нумашон куратор, шумо азоб наметиҳад. чиба ки медонед ки шумо илматон ҳаст. шумо рӯи илматон фаҳмонед бир ки ин чи илматон қати нигоҳ кара рӯи қонун кор кунед. ман ботиб такрор мекунам, шохе ки аз дарахт берун мебиёд, аз меваи вай ҳар як кӯча гузар умедворай.